Салом дӯстони азиз, ба ҳамаи саломи гармуҷӯшон. Ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Ва имрӯз Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, мегӯяд қасрсозиҳо, хонаҳои зиёд, мошинҳои $80,000 ва 3-4 зан миёни мақомдорони фасодкории тоҷик ба як анъана табдил ёфтааст. Душанбе 12 май раиси ҷумҳурии Тоҷикистон аз он ки буҷаи давлат иҷро намешаваду қасрҳои мусулини гумруки андоз бунёд мешаванд, нигаронӣ кард. Буҷет мегӯям иҷро нашуд. Ин қаср аз куҷо пайдо шуд? Савол гузошт Эмомалӣ Раҳмон 10 май дар мулоқот бо кормандони мақомоти молиявӣ, андоз ва гумрук. Чӣ хел кормандони гумрук 2 сол кор накардааст? 10-15 хона ва 6-7 мошини хориҷие ки ҳамаш $80,000 аст куҷо меёбад? 3-4 зан ин якум ҳодисае нест, ин анъана шуда рафта истодааст, таъкид дошт Эмомалӣ Раҳмон. ӯ афзуд ки дар водиҳои Ромиту Варзоб ва дигар минтақаҳои қасрҳои сершумор қомат афрохтанд ва вақте савол мекунад ки аз кист посух медиҳанд, ки фалонча корманди гумруку андоз мебошад. Раиси ҷумҳур таъкид намуд ки дар мавриди дорои 30-40% кормандони ин ноҳидҳо маълумотҳое ки рӯи даст дорад. Як хелаш 10-15 хона дорад. Ин дараи Ромит меравӣ. Аз кай? Аз фалонча гумрук дар дараи Варзоб. Аз кияй? Аз корманди андоз. изҳор дошт Раҳмон. Раиси ҷумҳур ҳушдор дод ки дорёҳои мақомдоронро тариқи телевизион нишон медиҳад ва таъкид намуд ки аз чаҳорчӯбаи қонун набароянд. раҳмат барои азиз, подписатсия кунед ба канал, и лайк монед ва ба комментария нависед. оё дуруст ҳамин гап ё нодуруст? Ба фикри ман хеле хуб кард ҷаноби олӣ ва ин хел нобакорҳо хеле зиёданд. мо кӯшиш мекунем ки саволҳои тез навостои нави ман да шумо пешкаш менамоям ва шумо мо боварӣ дорем ки инҳо ҳамаш ошкор мешаванд ва мошинҳои